маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳри Исфара муташаккилона оғоз гардида, гурӯҳи аввалини ҷавонони матинирода, ки бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд, бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. Ба ин муносибат дар майдони Исмоили Сомонӣ маркази шаҳр бо ширкати роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони меҳнат, ҷавонон ва волидайну пайвандони даъватшавандаҳо ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. ҷоизи зикр аст ки дар нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, ҷамоатҳои деҳотӣ Воруху Чоркӯҳ аз иҷрои меъёрҳои муқарраршудаи даватӣ бо сарбаландӣ паём расониданд, ки аз оғози нек ва муташаккилонаи маъракаи даватӣ башорат медиҳад. имрӯз мо ҷавонони сарбаланди диёр аз ватани хиш, аз пешвои миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ифтихор мекунем ва шукри соҳиби истиқлолии кишвар менамоем. ман донишгоҳи авиатсионии Москваро бо ихтисоси ҳавопаймосозӣ хонда ва хатм намуда, бо мақсади хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат ба ватан омадам. ваъда медиҳам, ки содиқона ба халқу ватани маҳбубам аз сидқи дил хизмат намоям. баромадкунандагон бо зикри он ки аҷдодони хиратманди мо аз қадимулайём мардонагии ҳақиқиро дар омодагӣ ба ҳифзи ватан ва ҷонфидоӣ ба номи ватан медиданд, зикр намуданд, ки хизмат ба модар ватан вазифаи муқаддас буда, шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ мебошад. имрӯз ҷавонони сарбаланд ва ба ору номус дарк мекунанд, ки ҳифзи ватан қарзи ҷавонмардӣ буда, ҳимояи марзу бум ва таъмини амнияту осудагӣ мояи ифтихору шараф маҳсуб меёбад. ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда, шаҳодати он аст, ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодии хеш, таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиясати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. дар ҳамоиш ба навазгароне, ки даври ронандагии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаро хатм намуданд, шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуданд. ҳунарнамоии аҳли фарҳанги шаҳр ва шодиву нишоти сарбозону навазгарон анҷомбахши ин ҷамъомади бошукӯҳ буд.